Ну, вобаста аз оне ки махмути милиция вобаста ба амалҳои авонфиребонаи афроди бо ном фолбини ҷодугар маълумот медиҳад, то ҳанӯз баъзе аз шаҳрвандон аз хизматрасониҳои фолбинҳо истифода мебаранд ва бозори мардумфиребии онҳо гарм аст. Дар шаҳри Исфара ҳамин гуна фаъолияти ғайриқонуниро ошкор намуданд. Фолбинӣ ва машғул шудан ба сеҳру ҷодугарӣ пешаи авонфиребонаест ки баъзе афрод аз ҳамин усул истифода бурда аз ҳисоби дигарон даромади моддӣ ба даст меоранд. Бо баргузории чорабиниҳои оперативӣ, кормандони шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара шаҳрванд Мавлудахон Акрамовои 67-соларо бо ҷурми машғул шудан ба сеҳру ҷодугарӣ ва фолбинӣ боздошт намуданд. Ном бурда аз корҳои манфиатноки ҷамъияти даст кашида, гӯё бо роҳи фолбинию дохонӣ ва сеҳру ҷоду ба дардмандон даво мебахшида бошад ё ки барои барқарор кардани бахти оилавӣ ба боварии шаҳрвандон даромада бар ивази ин гуна хизматрасониҳои бенатиҷа аз шаҳрвандон маблағҳои пулиро гирифта ба эҳтиёҷоти худ сарф мекардааст. ҳуқуқвайрон кунанда хизматрасониҳои худро дар манзили истиқомати-аш воқеъ дар маҳаллаи 12-уми шаҳри Исфара анҷом медод. Кормандони милиция ӯро дар вақти чунин амалҳои тақаллубкорона, яъне қабул намудани шаҳрвандон ва машғул шудан ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ дастгир намуда, нисбаташ бо моддаи 482 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ парвандаи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тартиб доданд.